салом алейкум дӯстони азиз, номи Юсуфҷон Тухтаназаров. Дар ин видео нишон медиҳам ки чӣ гуна агар ки логин пароли шумо удалит шудагӣ бошад, чӣ хел онро як маротиба барқарор карда метавонед. Барои ин мо ба мабини приложение ки медароем, бинед зарегистрироваться наистагӣ ва войти наистагӣ, войти наистагӣ ва зарегистрироваться наистагӣ. Зарегистрироваться-ро зер намекунем, барои ин ки шумо аллакай аъзо шудагиен, номнавис шудагием ба компания. Мо вайтиро пахш мекунем, зер мекунем. Ана баъдан мегӯяд ки логин пароли худро мисол ки чинен. Логин парол ки надорен, забыли данные для входа наистагӣ. Ана ҳамонро зер мекунем. Ана баъдан ба мо мегӯянд ки номери телефоната чин. Давлатро интихоб мекунем, мисол дар кадом давлат ҳастед ва номери телефон. Ба ёдатон мерасонам, танҳо он номери телефоне ки ба кадом номери телефон шумо аъзо шуда бошед, номнавис карда бошед ба компания Faberlic, танҳо ба ҳамон номери телефон шумо гӯем ки логин парол гирифта метавонед. Ҳамон номери телефони худро дар инҷо мечинед, баъдан получитро зер мекунед. Получитро ки зер карден, компания боз як бори дигар ба шумо аз нав логин парол равон мекунад. Баъдан шумо метавонед ки ба приложение дароед. ба шумо харидҳои беҳтаринро орзу мандам. Саломату сарбаланд бошед.